аз бас ки талабот имрӯз ба маҳсулоти доруборӣ дар байни аҳолӣ бо вуҷуди он ки зиёд аст, вале дар айни ҳол мебинем ки маҳсулоти доруборие ки дар дорухонаҳо фурӯхта мешавад ба як кайфият ва сифати ба фурӯш меравад ки на ҳаме он дорубориҳои маҳсулот доруборӣ ба талабот ҷавобгӯ аст. ҳастанд доруҳое ки воқеан таъсирбахш ҳастанд, вале дар мобайни инҳо мутаассифона боз маҳсулоти доруборӣ, яъне доруҳо, ҳабҳое ки ҳастанд ки аслан таъсир надоранд. Ман ба ҳайси як харидор метавонам вақте ки ба дорухона ворид шавам маҳсулоти дорубориҳо, ҳабҳоро аз ширкатҳои харидорӣ кунам ки воқеан як бренди нишони молӣ бақувват доранд. аз ширкатҳои дорусозии Федератсияи Русия ва Олмон ки ба Тоҷикистон ворид мекунанд. Инчунин баъзе дорубориҳое ки аз Ҷумҳурии Ҳиндистон ҳам ворид мешаванд, воқеан таъсирбахшанд. дору гуфте ки зиёд истифода кардем, яъне таъсиршон чӣ гуна аст барои зуд сиҳат шудан? таъсиршон хай ҳамун вай хирурго хай навистанд ки на и доруш нағзай. мо кадимеш ки хай организми мана намехӯред, хай мегуфтам ки хирурга ки ан ҳамин вай намехӯрам. ман гуфтам ки мана ҳамун кадом чизе ки мо да намехӯра организмда, баъд хирурга гап мезадам ки мисол ки ан ҳамин чӣ мана намехӯра. шумо ба ҳангоми хариди дору аҳамият метиҳед ки аз кадом кишвар аст ё ин ки ҳамун фақат номашро мегиред мехаред? аҳамият метиҳем. мана нигаҳ мекунем Беларусия навистагиай, бо нигоҳ мекунем хай Россия навистагиай, хати эронӣ навистагиай, бо нигоҳ мекунем мегӯем ки ай ва як мумкин ай давлати эрон бештар шумо дар интихоб кадом кишварша интихоб мекунед? бештар ҳамо бисёр Россияша. шумо бештар дар интихоби доруҳо истеҳсоли кадом кишварро интихоб мекунед? ба фикри ман бисёртар мардум дар интихоби дору истеҳсоли кишвари Ҳиндустонро интихоб мекунанд. барои чӣ? барои вай доруҳое чӣ ки ба гуфти мардум маълум мешавад, доруҳои онҳо аз гиёҳҳои шифобахш вай истеҳсол мешаванд. ана ба ҳамин хотир чизи табиӣ ба гумонам фоидааш бисёртар аст. шумо ба назари шумо амин таъсирнокии доруҳо чӣ гуна аст имрӯз ба беморон? таъсирнокии доруҳо ба фикрам ба нисбати солҳои пештара, масалан солҳои вай камтар сустар аст, лекин ба ҳар ҳол яъне давра ба давра ба фикрам сифаташ соз шуда истодааст.